кӯзмои ҷудокорон дар панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ оғоз гардид ки сабқатҳо то 18 август идома мекунанд. дар рӯзи аввали рақобатҳо иштирокчиёни вазнҳои 52 ва 57 килограмм миёни занон ва 66 ва 73 килограмм байни мардон баргузор шуданд. варзишгарбонуи тоҷик Аҳлия Муминова дар вазни 52 килограмм дар даври аввал бо намояндаи Ӯзбекистон Диёра Келдиёрова ба рақобат пардохт. мутаассифона дар дақиқаҳои охири вохӯрӣ варзишгарбонуи ӯзбекистонӣ бо усули осаи-коми ё худ кор дар замин бар Аҳлия Муминова дастболо шуд ва ба даври баъдӣ рафт. Аҳлия Муминова бошад аз идомаи рақобатҳо маҳрум гардид. варзишгарбонуи дигари тоҷик Шоҳида Қаландар ва дар даври аввали вазни 57 килограмм бар муқобили намояндаи Туркманистон Гозел Наврӯзова ба татами баромад. аммо Шоҳида Қаландарова низ дар дидори аввали худ дучори бохт гардид. аз миёни мардон дар вазни 66 килограмм тоҷикистонро Шаҳбоз Саидаброров намояндагӣ кард. ӯ қӯзмоиро аз даври дуюм бар муқобили ҷудокори туркман Неким Агамамедов шурӯъ намуд ва ҳамзамон ба ҳунарнамоии худ дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ дар рақобатҳои инфиродӣ хотима бахшид, зеро аз рақиби туркмани худ бо 1 имтиёзи вазар шикаст хӯрд. Муҳаммадраҳим Сарахонов дар вазни 73 килограмм бо Нариман Мирзоев аз Озарбойҷон қӯзмоӣ кард. рақобати ин ҷудокорон то вақти Голден Скор тӯл кашид. дар вақти асосии дидор ҳарду варзишгар 1 имтиёзи вазарӣ кор карданд, вале дар дақиқаҳои иловагӣ намояндаи Озарбойҷон аз як имконияти хуб истифода карда Муҳаммадраҳим Сарахоновро бо имтиёзи пон мағлуб кард. ҳамин тариқ ҳунарнамои ҷудокорони кишвар дар рӯзи ҳаштуми бозиҳои ҳамбастагии исломӣ бидуни дастовард хотима ёфт. хотиррасон мекунем ки ҳайати ҷудокорони кишвар дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ 9 нафар 6 мард ва 3 бонуро ташкил медиҳад. рақобати варзишгарони дигари кишвар рӯзҳои баъдӣ баргузор мешаванд.